Хош, шумо чӣ хел омадед? Грин карта ки омадед, не? Не, акаҷон, кӯп қатарам апарашуд ғалтда инда уна. Апарашуд ми? Ха, ха. Хай, Самарқандба унҷо кор мекардам, кусед, гилем магазинотон буд. Ойлико чанд пул буд унҷо ба? Як маба. Ойлико, ака, ойлик акун нағз, акун ҷабам 1,5 ҳазор кор мекунем. 1,5 ҳазор кор мекунем. Инҷа боз чӣ кор кардед шумо? Инҷа ба, ака, сартарошӣ будам, ҳозир касби хоҳам накардем, ҳозир дордаш ба кор кардем. А, худатон сартарошда шумо? Сартарошӣ накардед, дордаш кардед. Чун хин кардед? Клиент нест, ака, кор нест. Сартарошӣ нест. Дордаш ба кор кардем. Фаҳмидам. Дордаш ба як маба чанд пул меёбед? Дордаш ба, ака, рӯзаш ба 100 сӯм, 150 сӯм меёбам. Хош, як маба чанд пул тӯп мекунед? В общем, общий тон чанд пул мешуд як маба? Як маба, акаҷон, ҳозир квартира 500, хӯрдан 500, рӯра, ака, монсагаш 1001,5да. Не, унҷо ки як хел нашад. Дияш як хел. Охир унҷо нағзтар не Самарқанд? Ака, 6 моҳ пеш медонистам, намеомдам. Намеомдед? Агар ҳозир 6 моҳ пеш ҳам ту вақта пушпа кунед, меомдедми, неми? Не, не, худо ба шукр, инҷа ба акаем ҳамҷаба 15 сол боза акаем денкам ёрдам досем. Ҳозир қатишон яшам кунед шумо? Не, қатишон не, ҳамҷаба ҳамкас. Ёрдам. Ха, нағз.